дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. робитаҳои байни парлумонии тоҷикистон ва русия тавсея меёбад. сел дар хатлон ба беш аз 100 хонавода зарар расонд. машварати кории раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода. беш аз 4 миллион сомонии хисороти заминларза дар ноҳияи Кӯҳистони Масчоҳ. сарсабзии диёр бо ниҳолу гул аст. маркази тиббии шифо таъмиру таҷдид мегардад. дар ҳошияи робитаҳои сиёсии тоҷикистон ва русия ҳамкории байни парлумонии ҳарду давлат ба таври фаъол ба роҳ монда шудааст. ҳамзамон байни вакилони парлумонҳои ин давлатҳо вохӯриву суҳбатҳои судманд доир мешаванд. ин нукта зимни мулоқоти раиси кумитаи маҷлиси намояндагон оид ба корҳои байналмилалӣ, иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва иттилоот Саидмурод Фатоҳзода бо сафири фавқулода ва мухтори Федератсияи Русия дар Ҷумҳурии Тоҷикистон Семён Григорьев иброз гардид. дар мулоқот таъкид гардид ки Тоҷикистон ва Русияро таърихан муносибатҳои чандин асраи дӯстона ба ҳам мепайванданд. ҳамкории ду давлат ҳамчунин дар соҳаи илм, маориф, фарҳанг ва технологияҳои инноватсионӣ босамар тавсея меёбад. ин раванд бо таъсиси намояндагии корхонаи воҳиди давлатии Россотрудничества, маркази иттилоотиву фарҳангии бунёди Русский мир дар Тоҷикистон боз ҳам тақвият ёфт. дар мулоқот инчунин доир ба густариши робитаҳои байни парлумонӣ табодули афкор карда шуд. дар ин бора Амид Ховар иттилоъ медиҳад. дар натиҷаи боришоти зиёди борони охир ба зиёд аз 100 манзили истиқоматии сокинони деҳаи пахтакори ҷамоати деҳотӣ Кабуд Сайфиддинови ноҳияи 5 лою селоба даромада зарари иқтисодӣ расонид. дар ин бора дафтари матбуоти раиси вилояти Хатлон хабар додааст. тибқи иттилои манбаъ аз рафти офати табиӣ раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид дидан намуд. раиси вилояти Хатлон ба масъулин дастур дод ки ситод таъсис дода хисороти ба воқеъ омада ҳисобида шуда барои кӯмаку дастгирӣ ва саривақт тоза намудани манзили шаҳрвандон аз лою селоба чораҳо андешанд. ҳамзамон қайд карда шуд ки кормандони кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи вилоятии ноҳиявӣ ва сокинони ҷамоати мазкур аз техникаву таҷҳизотҳои барқӣ, оббарорӣ ва дигар лавозимотҳо истифода бурда ба оилаҳои зарардида кӯмак мерасонанд. ҳамзамон кормандони тиб низ аз аҳволи сокинон хабар мегиранд. ёдовар мешавем ки дар ҳудуди ноҳияи 5 вилояти Хатлон шаби 4 апрели соли ҷорӣ сели зиёд омад. ба иттилои кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон биноҳои деҳаҳои Селга ва Пахтакори ҷамоати деҳоти Сайфиддини Кабуд осеб диданд. селобҳои зиёде ҷорӣ шуда таххонаҳо, заминҳои назди ҳавлигии сокинони маҳаллӣ ва заминҳои корамро зер кардааст. дар долори хурди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд машварати кории раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода баргузор гардид. дар машварат муовинони раиси вилоят, роҳбари дастгоҳи раиси вилоят, роҳбарони мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ, роҳбарони воҳидҳои сохторӣ иштирок намуданд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар оғоз таъкид намуд ки ҷиҳати иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муассими миллат роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки зимни сафари корӣ ба вилояти суғд баён доштанд, масъулинро зарур аст ки аз тамоми имкониятҳо истифода намоянд. сипас вобаста ба вазъи бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ, ҷараёни корҳои саҳроӣ, бунёди корхонаҳои саноатӣ ва истифодаи самараноки иқтидорҳои истеҳсолӣ, иҷрои нақшаи андозҳо гузориши муовинони раиси вилояти суғд шунида шуд. бо таҳлили вазъи соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоӣ роҳбари вилоят барои дар муҳлати муайяншуда ба охир расонидани корҳои саҳроӣ, вусъати корҳои ободониву созандагӣ, тарбияи ҷавонону наврасон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, даъват ва сафарбаркунии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ дар назди масъулин вазифагузорӣ намуд. изҳори боварӣ карда шуд ки бо густариши корҳои ободонию созандагӣ сокинони вилояти суғд ҷашни таърихии 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро бо дастовардҳои назаррас пешвоз мегиранд. طبق معلومات پیشکی کمیسیه حالتهای فوق‌العاده ولایت سوخت خسارات زمین‌لرزه‌ای سنه 23 مارس سال روان در ناحیه کوهستانی مسجد 4 میلیون و 188 هزار و 970 سومانی معین شده است. در این باره از ریاست کمیته حالتهای فوق‌العاده در ولایت سوخت با آسیا پلوس اطلاع دادند. از ریاست کمیته حالتهای فوق‌العاده تاکید کردند که این معلومات پیشکی بوده میتواند تغییر یابد. معروف محمدزاده مدیر بخش ساختمان حکومت ولایت سوخت و اعضای گروه کاری کمیسیه حالتهای فوق‌العاده در صحبت با آسیا پلوس گفت با مبلغی بیش از 1 میلیون و 63 هزار سومانی تنها خانه‌های استقامتی مردم آسیب دیده است.
4 хонаи пурра хароб гардида аз нав сохта мешавад ва корҳо оғоз ёфтанд. Барои босозии 53 иншооти қисман зарар дида аз ҷониби ҳукумати вилояту ноҳия масолиҳи сохтмонӣ дастрас мегардад. кӯмакҳои озуқаворӣ низ ба мардум расонида мешаванд, афзудааст Маъруф Муҳаммадзода. бояд гуфт ки то ин лаҳза ба зарардидагони заминларза дар ноҳияи Кӯҳистони Масҷоҳ, шаҳру ноҳияҳои Панҷакент, Айнӣ, Истарафшан, Конибодом ва Масҷоҳ низ кӯмак намуданд. ҳамчунин сафорати Арабистони Саудӣ низ кӯмакҳои аз ҷониби маркази имдод ва кӯмакҳои башардӯстонаи Шоҳ Салмон тақдимшударо ба сокинони Кӯҳистони Масҷоҳ расонид. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо мақсади ошноӣ бо фаъолияти хоҷагии давлатии фаръии ниҳолпарварии шаҳр аз он боздид намуд. гуфта шуд ки хоҷагии мазкур аз кӯҳантарин муассисаҳои соҳа буда ҳамасола ҳазорҳо бех ниҳолҳои навъҳои гуногуни мева ва ороишию сояафканро парвариш намуда ба хоҷагиҳои деҳқонию инфиродӣ корхонаю муассисаҳо пешкаш менамояд. барои ин мавсими ниҳолшинонӣ дар хоҷагӣ беш аз 46 000 бех ниҳолҳои гуногунро ба фурӯш омода карданд ва то кунун ҳазорҳо бех аз ин ниҳолҳо харидорӣ ва шиноида шудааст. ҳамчунин дар хоҷагӣ парвариши навъҳои барои минтақа наву нодири ниҳолҳо ва тухми онҳо дастрас ва парвариш карда мешавад. зимни боздид аз қитъаҳои ниҳолпарварӣ ба масъулини хоҷагӣ барои роҳандозии парвариши навъҳои нави ниҳол, гул ва буттаҳои ороишӣ, меваю ангур ки ба иқлими шаҳр мутобиқ аст дастур дода шуд. маркази тиббии шифо дар шаҳри Панҷакент дар соҳили рӯйди Зарафшон дар мавзеи зебо ва хушбоду ҳаво ҷойгир аст. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода ҳангоми боздид бо рафти табобати беморон, таъмиру таҷдиди он шинос шуда, ба роҳбарияти марказ ҷиҳати дар муҳлати кӯтоҳ ва бо сифати баланд ба анҷом расонидани таъмири бино, муҳайё намудани шароити мусоиди табобат ва истироҳат барои беморон дастур дод. дар суҳбат бо табибони шӯъбаи эндоҷарроҳии беморхонаи марказии шаҳр ки дар бинои марказ ҷойгир аст, масъалаи беҳтар намудани шароити кору табобат, расонидани хидмати шоиста ва ҳирфаӣ ба беморон таъкид гардид. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.